طبق فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قوه مسلح تمام قسم واحدهای قوه مسلح شرکت صاف سودا برای زیاد کردن ریش و یا برای زیاد کردن موی سر و یا برای نصف کردن داغ‌های سفید از بدن و یا برای زیاد کردن قوه به شما یاری می‌رساند و این چنین داروهای ورزشی، پروتئین و گینرها با نرخ ارزان دست‌افکا به همه شهرهای فدراسیای روسیه در مدت 5 ساعت کرده می‌شود. از نام یوریست مراجعه کنید، تخفیف کرده می‌شود. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали ЮРИСТ. умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошед ва худованд кунад ки ҳамеша тансиҳати хонаобод бошед. мо имрӯз дар атрофи мавзӯи омодагии ҷангии артиши Точикистон суҳбат мекунем. бо диққат гӯш кунед то шахсиятҳое ки маълумот надоред дар ин маврид каме ҳам боша маълумот пайдо кунед. محترم پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قوه مسلح اشاره اوید به گزاراندن قوای مسلح ساختارهای قدرتی مقامات حفظی حقوق منطقه مدافع حدودی و ذخیره سفربری به درجه آماده‌باشی پوره و حالت جنگ قبول نمودم. اجرا دید عمل نمایم. اطاعت. رفیق وزیر مدافع جمهوری تاجیکستان سردار سود گنرالی قوه مسلح گنرال ليتنانت صبحزاده طبق فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قوه مسلح تمام قسم واحدهای قوه مسلح ساختارهای قدرتی مقامات حفظ حقوق منطقه مدافع حدودی و ذخیره سفربری به درجه آماده‌باشی جنگی پوره و حالت جنگ گذارنده شود. قرارگاه سرفرمانده عالی قوه مسلح جمهوری تاجیکستان در مرکز اداره‌کنی قوه مسلح جمهوری تاجیکستان گسترش داده شود. مردم ما خشونت و زورآوری و جبر و ظلم دیگران را هرگز قبول ندارند و ما برای حمایت وطن، استقلال و آزادی، صلح و آرامی و آسایش جامعه از تمام امکانیت‌ها استفاده می‌کنیم. дар шабакаҳои интернетӣ махсусан аз ҷониби тамошобинон ва аз ҷониби хонандагон комментарияҳо нависондастанд ки мисол чӣ гап бошад дар ҷумҳурии Точикистон ки омодагии ҷангии артиши Точикистон эълон карданд, оё тинҷ ҳаст ё ки не. умуман шахсиятҳое ки аз Точикистон берун қарор доранд ҳамин гуна комментарияҳо нависондагиянд. тамошобинони азиз, шукронаи худованд ҳазорон бор ки дар ҷумҳурии Точикистон тинҷӣ ва оромия ба мисли пештара танҳо субҳи панҷшанбе яъне 22 июл бо садо додани бонги хатар дар саросари Точикистон санҷиши омодагии ҷангии артиш оғоз шуд. мақомот мегӯяд дар таърихи давлати Точикистон бори аввал аст ки дар саросари мамлакат санҷиши омодагии ҷангии нерӯҳои мусаллаҳ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ҳайати шахсии захираҳо ё нерӯҳои эҳтиётӣ таҳти унвони МАРЗ 2021 баргузор мешавад. эмомалӣ раҳмон президенти ҷумҳурии Точикистон субҳи имрӯз ба гвардияи миллӣ рафт ва дар маросими гузашта
низоми ширкат кард. Яъне ки дар маросими гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон махсус шахсан рафт ва ширкат варзид. Рӯзи 22 июл бонги хатар дар ҷумҳурии Тоҷикистон буд ва омодагии артиш барои ҷанг, яъне ки санҷишҳо гузаронидан. Агар фаҳмотар бигем ба шумо, техникаҳоро ва ана ҳамон афсарону саллатҳову сарбозое ки ҳастай омодагӣ яъне санҷиш кардан. Танҳо дар мисол шаҳри Душанбе дар назар набуди чиз, дар саросари ҷумҳурии Тоҷикистон ба чашм расидагӣ буд ки ҳама санҷишҳо гузаронида шуданд, чи аз ҷониби афсарон, чи аз ҷониби коргарои мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқӣ, мақомотҳои болоӣ, ё ки чи аз ҷониби сарбозон. Умуман ҳама структураҳо бо ҳама техникаҳо санҷишҳои худшона гузарониданд. Рота бархез шӯраи боги хатар. Рота бархез шӯраи боги хатар. Рота бархез шӯраи боги хатар. Alvarşov! Nizam! Tacu babay! Muhtaram Rais, hayat şahsi با قبول شورا سفر رسان کماندیر 35 باتالون تیرانداز سوارا پادپالکان شریفزاده. سلام رفیقان. ва бар асоси гузориши расонаҳои давлатии Тоҷикистон ин санҷиш бо бонги хатар дар маҳалҳои муайяншуда доир шуд
ва дар он 100 000 нерӯҳои интизомӣ ва 130 000 нафар афсарону сарбозони захиравӣ ширкат карданд. расонаҳои давлатӣ ҳамчунин навиштанд ки 20 000 нафар сарбозу афсари ҳайати захиравӣ барои пурра гардонидани қисмҳои ҳарбӣ сарҳадбон ба минтақаҳои марзии Тоҷикистон бо Афғонистон фиристода шуданд. яъне ки бародарони азиз 100 000 нерӯҳои интизомӣ ва 130 000 офитсеру сарбозон дар ҳамин санҷишҳо ширкат варзиданд ва 20 000 нафар сарбозу афсарон ба ҳамон сарҳади Тоҷикистону Афғонистон равона карда шуданд. санҷиши омодагиҳои нерӯҳои мусаллаҳи Точикистон дар ҳоле баргузор мешавад ки ҳамакнун Русияву Узбекистон ва Точикистон ба як тамрини дигар дар МАРЗ бо Афғонистон омодагӣ мебинанд. ин тамрин дар оғози моҳи оянда баргузор мешавад ва Москав танку техникаи низомиашро ба марзи Точикистону Афғонистон бурдааст. танкҳоро аз пойгоҳи низомии 201 Русия дар Точикистон ба размоишгоҳи ҳарб майдон воқеъ дар 20 километри марзи Точикистону Афғонистон бурда расониданд. яъне тамошобинони азиз, ин чиза шумо ягон хел нодуруст, ягон хел ваҳму воҳима нафаҳмен ки танҳо дар шаҳри Душанбе ҳамин чиз ба назар расидагия не. бародарони азиз, дар саросари ҷумҳурии Тоҷикистон ин чиз ба чашм расидагӣ буд ва як бори дигар қайд мекунем ки дар умум 100 000 нерӯҳои интизомӣ ва 130 000 нафар афсарону сарбозони захиравӣ ширкат карданд ва 20 000 нафар сарбозу афсари ҳайати захиравӣ барои пурра кардани қисмҳои ҳарбии сарҳадбон ба минтақаи Тоҷикистону Афғонистон бурда шуданд. 20 000 сарбоз ва афсар барои бақувваттар кардани марзи Тоҷикистон ва Афғонистон бурда шидагӣ. тамошобинони азиз, ҳамин қадар маълумот буд дар ин маврид ва мо хостем ки пешниҳоди шумо бигардонем. видеоҳошам тамошо кардем, каме ҳам боша мо дастрас намудем ва шумо пешниҳод кардем ва чӣ гуфтанем дар охири барнома, ояндаи миллат, ояндаи ин ватан ҳар яки мо шумо ҷавоноем. тамошобинони азиз, ба ҳамин хотир бояд ҳар яки мо баҳри ободии ватанмон, баҳри тинҷӣ ва оромии ватану миллати худмон саҳми худмона бигзорем ва миллати ватани худмона ҳамеша дӯст будорем ва дар ҳама ҳолат паҳлӯи ҳукумати худмон бошему дар чӣ ҳолатҳое ки набоша мо ҷавоно саҳми худмона барои дар ягон шароит мусоидат кардан ё ки барои ягон ёрдам кардан паҳлӯи ҳукумати худмон бошем, то ки ватандӯстимона нишон битинем дар ҳамон вақтам. ба худованд кунад ки давлати миллати мо ҳамеша тинҷу ором боша, ҳамеша хонадони ҳар яки мо шумо тинҷӣ ва оромӣ ва шодӣ ва хирсандӣ боша. видеомона ҷамъбаст мекунем, ба ҳамин дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем ва видеоҳои нави моро интизор бошем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша.